салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако чун ҳар вақта наворои расп дажа дорем барои кӯдако обуфои 20 сомона. духтарако суроға бозори Корвон духтаро дуюм дарвоза қатӣ медоред. ана инҷа дуюм дарвоза рашам рост меян охири бозор мешавад. контейнери 33 духтарако. инҷа обуфои ҳам калон ҳаст, ҳам майда. ин майдош 20 сомоняй, калонош чи 30 сомона, 25 сом, 30 сомон калонош ҳар хелай хулас. ина касе агар барои савдо гира дастсафка доран, нархи дона қатӣ дастсафка надоран духтарако. ино рака ина духтарако дидин 20 сомон иёша духтаро, 25-30 сомон иёша. касе барои савдо мегира бори гуанжуай дастсафка барои савдогаро доран духтаро, барои штук мехаридагиҳо надоран духтаро. иҷода хулоса вибр беҳад калона магазини оптунай духтарако дидин. качество бошун хушра уже ма 5-6 та гирифтам, ҳам барои кӯдако, ҳам барои худам. дамашни хай хушра качествошонда гап надорам. дуюм дарвоза духтарако охири бозор меша. дуюм дарвоза қатӣ медорам, рост миёян охирон широким. контейнери 30 чанд гуфтам? контейнери 33 а меша духтарако.